телефони GT20 Pro наконец-то дар магазини iPhone сай 5 дона касоне ки харидорӣ карданиянд заказ кунанд дар бозор нархи бошад 35000 рублай ва 5 дона дар магазини iPhone дар наличка ҳаст нархш бошад 28000 рубл успед кунед заказ кунед номеро дар рӯи экран воз бошад шумо да анбоксинг карда дар бозии PUBG тест мегиред. Infinix GT20 Pro оперативка 856 гигабайт памят дорад. Телефон чиста барои бозии PUBG бировардагӣ. Вози якне коробкаш чиста хали ранги сандуқ меган чиқали меган сундук якне чиқали меша. Ва дадрени конверткаш бошад чихол симак барои сим-картои карданак, чихоли пластмасс, вообще дизайнш бомба. Ваҷа бошад стеклои заводской барои зашта экран ва ёш бошад салфетка барои задан документҳои Infinix GT20 Pro. Ай, телефон нест? Шӯхӣ кардам, телефон дар ини ҷай. Телефони GT20 Pro расветкаи кабуд дошт. Ҳозир ира шумо да нишон метем. Телефони GT20 Pro процессор бошад 8200 Ultimate до 16 гигабайт оперативка 144 ГГц экранш кор мекарда 144 ба экрани компютеро як ба як кор мекунад як не кор кунша баъд настройка бифора нишон метавонам ҷа бошад экран медроим яркости ва ҷа бошад як не 60 ГГц 120 ГГц бо 144 дар ин ранги ракета кор мекунад. Короче ин телефон дорад PUBG ро мо скачат кардагем, полни телефона актив кардагем. Камераи основнош бошад 108 мегапиксел, фронтальни камера бошад 32 мегапиксел, колонка IPO боло ва ҷои зарабнақш Type-C, дута сим-карта мебарад. Телефон бошад отпечаток палец бошад дар рӯи экран ва дига чӣ фаҳмон бо дадри коробкаш чи аст? Ва 45 ватта турбо зарядка дорад, якта дига кабел барои заряд мондани телефон оригинал. Биё ҳамаша як тараф мекунем ҳозир. Биё анака бозии PUBG ра биё бозии PUBG да медроем нигоҳ кунед чанд FPS мебардорад. Касоне ки бозии PUBG да телефон кофтеста бошад ина телефон GT20 Pro ва ҳозир бо як борга гуфта меонам 5 дона штук мондагӣ заказ кунед. Касоне ки успед карда номерои рекламдагӣ нависанд ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем. Нархиш 28000 рубл ва телефон биё брат пештарак биё чиста хали нишонта тарзи даромаданаш ҳамаша бинехтон якне ва сразу ҳозир ман шумо настройкаша нишон метавонам 120 FPS бозии PUBG ра мебардорад. Опа рафтем якне битва плавно экстра ультра экстра типа ҳам халия короче ниш бошад 90 да ниш бошад 120 ан да лобби бинед ча мебардорад да лобби бошад 90 тарзи коркунӣ опа нигоҳ кунед вообще ранги ракета кор мекард телефон ва адреси мо бошад метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зеленый ва шумо дар телефони GT20 Pro ро анбоксинг карда гузаштем ва шумо дар комментария ҳатман нависед шумо дар чӣ телефон навбат дигар обзор карда бигзарем. Не ки бисёр комментария ҳамин телефон гуфта будем ки дорен надорен чанд сумай чӣ халия мо ин ахир барои шумо обзор карда гузаштем нархшам гап задем 5 дона мондагӣ бо наген ки тамом кардем даста барои аввал ҳадда обзорро дида бошӣ заказ ки намунат айб монед. Саломат хонобод бошед.